Алейкум, дӯстон, бародарон, тамошобинони канали YouTube, хуш омадем ба канали мо, канали Қодиров Сайбирҳон. Бародаро, симентал, симентал гуфтина, бародаро, як саргоҳи гусоладор, гусолак ғиноҷин, симентал ба хотири подписчико партесем, бародаро. Чандум гусола шаи? Якумзой. Бо хай дандоноша нишон метем, бародаро. Якум гусолааш. Наворо то охир тамошо кунем, поделиться, лайк, апҷахен, дастгири шумо пешраи мост. Бениҳоят гоҳи хубай. Бародаро, симентала бибинем. Ина барои ҳозир мо ира дандон нишон метиҳем, шумо бубинед, ина синош ҳар чо кор мекунад. Ҳамира дандоншо нишон метем. Ина, бардаро, дидесен, ина дандонои гусолагиша, инами, бардаро, ина дандонои гусолагишо ҳаста, айсинам, айсинам. Чор дандон кафондай, бардаро, чор дандона, дандонои гусолагиша, якум гусола, бардаро. Хай, бо фикрои худтон аниқне. Бардаро, хай, ина дандоноша диден, якум гусолаш, симентал, бениҳад бузбалай. Ина, бардаро, гусолакш ғинаҷин. Ғинаҷин ай гусолакш. Бардаро, гусолакш якмоҳа шидай меган. Ина гов худаш, ина гусолакш, бардаро, якмоҳа. Ина, бардаро, бари гов бубинен. Ина. Бардаро, синоша диден. Чочош кор мена, хай, ҳозир ҷӯшиданда шумо да хушрӯ нишон метем. Гусолаша маконданша нишон метем. Ина, бардаро, макиданша дидесен, ҳар чочо чӣ кор мекуна. Ушам. Бардаро, ина ҷӯшиданша бибинед, ҷӯшидеса, ҳичи намегад, чочи аввал шай. Ина, бардаро, гова ишки қабидагӣ неста, ина гусолакш. Ина, бардаро, гова бибинед, гусолак бениҳоят гусолакш хуб. Симентали тоза, бардаро, якум гусолаш, бениҳоят гоҳи хуба. Ягон кас намехапа, ина, бардаро, ҷӯшида набибинед. Ина, бардаро, ширша диден, шириш тоза, ғавса, ина. Шириш ғавса, бениҳоят шири хуб. Ина, бардаро, ҷӯшидак диденша. Бениҳоят гоҳи хубай. Номрои телефон 911 21 72 21, адрес Хуросон, доставка ҳастай. Вилояти Хатлон, чи Суғд мебарем, бардаро, ҳамсино. Бардаро, нархира мо мондем 22 ҳазор сомон, бо муомила дора, арзон мешавад, доставка дора, бардаро. Доставка дора, бо арзон мешавад, бардаро. То навори оянда худо нигаҳбонатон, касби кори ҳаматон да барор мехоҳам. Занг бизанед, номрои телефона гуфтам, 911 21 72 21, нархи мол 22 ҳазор сомон, бо арзон мешавад, доставка дора. Ина бибинед. Ина гова бибинед, бардаро, бениҳоят гоҳи хуб аст.